ва проверка кардан дар мавзӯе мешавад ки 1 апрел 27 омадам. Мара мебаранд ё не? 27 шидам. Таваллудум 99. Тоҷикистон равон моҳи апрел. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Чӣ ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст дар чӣ масъала суҳбат мекунем. Бо диққат гӯш кунем. Бародарое ки мехоҳем границаи Қазоқистон бигзарен ва биёен айсари нав документҳои худтона 100% кунен, кору фаъолият кунем. Номерое ки мебурад ширкати Саид границаи зангаш бизанен, шуморо границаи Қазоқистон мегзаронад. Нафарое ки бе документен ё ки ягон штраф дорен, ҳатман қатъи намеодам суҳбат мекунем. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Федератсияи Русия тасмим гирифт паспортҳои шаҳрвандони хориҷиро бекор кунад дар ҳолати намондани дар учёти ҳарбӣ. Чӣ ки ягон тақрибан 1 сол пеш як қароре ба имзо расидагӣ буд аз ҷониби президенти Федератсияи Русия барои бекор кардани паспортҳои российскӣ, яъне двойное гражданинора. Ҳамин қарор имзо расидагӣ буд ва ҳамон вақта рейдо ташкил шидагӣ буд. Касе ки дар байни учёт набуд ва оҳиста оҳиста якчанд нафарора паспортҳоро аннулировать карданд. Бигем ки баъд ин рейд боз ба анҷом расидам, ки хапу дам шид ва дигар бигем аз паси рейдо нашиданд. Ва имрӯз боз як информатсияи дигаре баромад ки боз Русия тасмим гирифт паспортҳои нафарое ки двойное гражданин ҳастанд бекор карданашро сар бикунад. Мақсади гап рейдҳо ташкил мешавад ва проверка кардан дар мавзӯе мешавад ки ҳамин шаҳрвандое ки двойное гражданин ҳастанд оё дар учёти ҳарбӣ ҳастанд ё ин ки не, ва набудагиёш аз мақсад паспорти российскӣ маҳрум мешаванд. Ин буд як информатсияи нав хостем ба маълумоти шумо бирасонем аз ҷониби Русия пешкаш шидагиай дар бораи паспортҳо. Комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Кадом нафаре ки мехоҳад дар Москва пеши стоматологи тоҷик биравад, дандон сафед кунад ё дандон табобат кунад, маромад номерош мебурад, занг бизанем, духтари дандон бародари тоҷик. Салимов нависонда. Салом бародар. Сози хубӣ. Реестра дар Тоҷикистон фаҳмидан мумкин аст? Ба куҷо муроҷиат кунем? Худо нигаҳбон бошад. Бале, фаҳмидан мумкин аст. Ҷои шуғли аҳолӣ мерен уҷада шиноснома ва раводид гуфтани корхона ҳастай, ҳамонҷа проверка карда мешавад. Матлуба нависонда. Салом додар. Шумо созен хубен? Ман 9 моҳ патент пулаша супорида официально кор кардам. Ҳозир 3 моҳи дигар мондагӣ патента. Ман корама уволид кардам. Тоҷикистон меравам. Баъди чанд моҳ омадан метавонам. Дар ҳолате ки официально кор кардагем бе ягон нарушение бо проблема аз Россия ки биромаден, боз вақти дилхоҳ кае ки мехоҳем рафта метавонем. Як нафари дигар нависонда. Салом ака. Даъваткунӣ ба хизмат саршидагӣ ҳаст ё ин ки не? Бале, саршидагӣ аз призофи баҳорӣ рафтестай. Худойбердӣ нависонда. Ассалому алайкум ака. 1 апрел 27 омадам. Мара мебаранд ё не? Ҷавоб диҳед. 27 сола шида бошед, аз даъват ба хизмат аллакай озод ҳасти худат. Як нафари дигар нависонда. Салом. Ман 15 ноябр Москва рафтам. 28 ноябр патентма гирифтам. Мада трудовой фальшивӣ кардам. 19 март дар Амина сообщение омад ки патент сух Айросия биро. Ман 27 март Айросия омадам. Метавонам 3 моҳ пас гости бирам бихонам бо биём права. Бале, ҳамчун гости метавонӣ ки бирай ва ҳамчун кору фаъолият кардан, мисол работа мигратсиони карта гирифтӣ, ту патент гирифта наметавонӣ, барое ки патенти ту сӯхтагӣ. Як нафари дигар нависонда. Салом бародар. Ман моҳи феврал 27 шидам. Таваллудум 99. Тоҷикистон равон моҳи апрел. Хизмат мебаранд? ҷавобша интизорум. Пешакӣ раҳмат. Моҳи феврал 27 ки шида бошӣ, аз даъват ба хизмат озод ҳастӣ. 99 соле ки ҳоли 27 нашида бошад, анамура ба хизмат мебарам. Гулҷаҳон нависонда. Акаҷон, ман реестрда будам. Моҳи феврал 5 биромадам аз Москва. Тоҷикистон чанд қайистам ки баъд равам документ кунам. Бисёр ҳолатҳое мешавад ки нафаре дар реестр номаш ҳастай аз Россия мебурояд запрет мешавад ва боз бисёр ҳолатҳое ҳастай ки запрет намешавад. Мақсади ин гап чи аст? Пеш ай рафтанатон як бор аввал линиора виездтона проверка кунед ки маҳкама ё кушода. Як нафари дигар нависонда ки салом ака. номератонро нависен. Мо савол дорем. Савол дошта бошӣ бародари азиз, метавонӣ ки дар ҳамин комментария савол табу нависонӣ. Худо хоҳад ҷавоб мегардонем.
як нафари дигар нависондаи салом мака. Меган границаҳоро маҳкам кардисям. Ҳамин гап рост боша ё ин ки не. дар бораи маҳкам кардани границаҳо не ягон информатсия нестай ва чихеле ки мебинед мардум рафта омадестай. Мисол граница гузаштесанд, бо абра надромадесанд. Зинда ва сарбаланд бошен. Видеои имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.